дар саҳни фурудгоҳи душанбе бештар мусофироне ба назар мерасад, ки аз Русия баргаштаанд. Фарҳод яке аз онҳоест, ки дар Санкт-Петербург ба ӯ иҷозаи кор ё патент надоданд. Фурудгоҳ пурспор сахт шудагия. Патентам мепурсанд, регистратсиятам мепурсанд, дори надори. Манам надоштам, чӣ патент накардӣ мегӯям. Ман гуфтам, ки хай надоданд. Регистратсия просрочен шуд. 10 рӯз срок додам, буро брав гуфтам. Омадам, гаштам омадам. дарёфти иҷозаи кор ягона мушкиле нест, ки ҳоло муҳоҷирон аз он нигаронанд. Экзамен туғру наши, экзамен бо мисбурим да. Экзамен бод, экзамен надоистам лози, экзамен урус кадагиан. онҳое, ки аз Русия ихроҷ шуданд, мегӯянд бо гузашти бештар аз як моҳ ҳанӯз вазъи муҳоҷирони тоҷик беҳбуд наёфтааст ва санҷишу тафтишҳои сахт идома доранд. ҳозираш камтар безеба. Худам ба депорт омадам. Агар хеле документ надошта бошӣ, сразу депорт кардесай. Агар документ дошта бошӣ, хаб более-менее. Экзаменора русский язык агар надонӣ, камтар проблема. чунин вазъ боиси кам гардидани сафи хоҳишмандони муҳоҷирати корӣ ба Русия шудааст. дар нуқтаҳои чиптафурӯшӣ гуфтанд, ки ҳанӯзам сокинон бо як дудилагӣ ба ин ҷо омада мепурсанд, ки онҳо билет гиранд ё нагиранд, вазъият то куҷо беҳтар шудааст дар Русия. баъзе аз кормандони нуқтаҳои чиптафурӯшӣ гуфтанд, ба муштариён тавсия медиҳанд, ки агар санадҳояшон ягон мушкил дошта бошанд, аз сафар худдорӣ кунанд. одам камтар меравад, ҳамин сабаб уже нархҳо уже 2450 қариб ки то $100 уже 1000 сомон нархи чипта уже нарх арзон шудагия уже. баъд аз ҳодисаи Крокси дар бештар аз як моҳи охир фишор ба муҳоҷирони тоҷик дар Русия афзоиш ёфтааст. мақомоти Русия инро чораи муваққатӣ ва пешгирӣ аз терроризм медонанд. ҳукумати Тоҷикистон рафтори мақомоти русро нисбати муҳоҷирони тоҷик номуносиб номида, аз мардум хост бе зарурат ба Русия нараванд. мақомоти Тоҷикистон гуфтанд, ки дар 4 рӯзи ахири моҳи апрел танҳо аз як фурудгоҳи Москав бештар аз 600 шаҳрванди Тоҷикистонро ихроҷ кардаанд.